наврӯз ва оину анъанаҳои он барои ҳамаи халқҳои ориёӣ ба истиснои баъзе аз ҷузъиёти он умумияти ягона дорад. Масалан, абурайҳони берунӣ зикр мекунад, ки аҳли суғдро дар моҳҳои худ идҳои бисёре дар рӯзҳои маъмул ва рӯзҳои гаронмиқдоре аст, ки монанди идҳо ва айёми форсиён аст. дар ин замина бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар донишгоҳи тиҷорати тоҷикистон чорабинии бошкӯҳи дона доир гашт, ки дар он роҳбарияти донишгоҳ, устодону донишҷӯён ва дигар меҳмонон иштирок намуданд. аз ҷониби донишҷӯёни донишгоҳ дар саҳни муайяса хони идонаи наврӯзӣ ороста шуда, анъанаву суннатҳои хосси наврӯзӣ ба намоиш гузошта шуд. муҳимият ва асолати ҷашни наврӯз он аст, ки давоми мавҷудияти беш аз 6000сола дар баробари пурра нигоҳ доштани оину анъанаҳои худ номи тарихию мантиқии худро низ нигоҳ дошт. имрӯз халқҳои гуногуни дунё ҷашни наврӯзро чун рӯзи нав ва соли нав, бедоршавии табиати хуфта ва аз хоби тӯлонӣ, пирию карахтӣ, ҷавону нарм ва сабзпӯшу гулафшон бархостани он, ҳамчунин дилкашу назарабо ва тоза озода гардидани замину замон ҷашн мегиранд. наврӯз ин яке аз идҳои қадимӣ барои мардуми осиёи марказӣ, хусусан ба тоҷикистони мо аст. зеро наврӯз ин иди баҳор, ин бедоршавии табиат, ин баробаршавии рӯзу шаб мебошад. дар иди наврӯз албатта мо оинҳо ва он маросимҳое ки дорем, мо онҳоро истифода мебарем, албатта ҳама бо либосҳои идона. ифтихори мо тоҷикон боз аз он аст, ки дар мақоми байналмилалӣ гирифтани наврӯзи оламафрӯз нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле бузург аст. наврӯз пеш аз ҳама ҷашни мардумӣ ва як ҷузъи зиндагию ҷаҳонбинии халқи мо ба ҳисоб меравад. ҳолу хурду бузурги кишварамон ба наврӯз ва суннату оинҳои он арҷ мегузоранд. барои дар сатҳи баланд доир намудани он омодагӣ мегиранд ва ин суннати деринаро бо шодмонию нишоти хоса таҷлил менамоянд. таърихи ҷашни наврӯз, ки аз қарри ҳазорсолаҳо сарчашма мегирад, бо сарнавишти пурпечутоб вале пуифтихору ибратомӯзи халқи тоҷик робитаи ногуста санид дорад. мардуми фарҳангсолори мо ин ҷашни бостониро аз гузаштагони худ ба мерос гирифта, онро дар суннату анъанаҳо, ҳунарҳои мардумӣ ва адабиёти хаттию шифоҳӣ бисёр васеъ ва ба таври шоиста инъикос карданд. дар идома барномаи зебои консертӣ иборат аз суруду таронаҳои таронамгари фасли зебои баҳор ва наврӯзи хуҷасапай пешниҳоди ҳозирин гардид. бояд гуфт, ки эҳёи ҷанбаҳои мардумии наврӯз тарғибу таблиғи мунтазами суннатҳои ин ҷашни бостонӣ, оммавӣ гардондани ғоя ва арзишҳои ҷовидонаи он ва ба ин восита таҳким бахшидани пояҳои фарҳангии зиндагии ҷомеаи мо яке аз вазифаҳои муҳимтарини аҳли зиё мебошад.